салом ба кулли тамошобинони шабакаи Баҳористон. Пешниҳоди шумост намоиши навбатии аз сомонаи телевизиони Баҳористон. Чун то оғози соли нави хониши 2019-2020 рӯзҳои ба шумор мондаанд, мехостем суҳбатамонро аз ин мавзӯъ оғоз намоем. аҳли эҷоди шабакаи Баҳористон кӯшиш намуд, то дар ин рӯз барномаву роликҳои омӯзиширо пешниҳоди шумо гардонад. ҳамчунин дар барномаҳои гузашта мо гуфта будем, ки аз моҳи сентябр шабакаи мо тасмим гирифтааст, ки барномаву лоиҳаҳо, ролику намоишҳои омӯзишии навро пешниҳоди шумо гардонад. бо оғози соли нави хониш шабакаи Баҳористон чунин намоишҳоро пешниҳоди шумо мегардонад. барномаи фароғатии ману модарам, ки дар он модарон бо фарзандонашон иштирок мекунанд. дар ин намоиш ба модарон ва фарзандонашон дар алоҳидагӣ саволҳои якхела пешниҳод мегардад ва дар охир дуруст ё нодуруст будани ҷавобҳо муқоиса мешавад. аз ҳама бисёр киро дӯст медорад? аз ҳама бисёр бибиш, бобош, тағош. бобома. боз як гузариши омӯзишӣ бо номи биё бо ҳам мехонем омодаи танзим аст. лавҳаи мазкур аз рӯи китоби шоири шинохтаи кишвар Латофат Кенҷаева омода мешавад. мақсад аз таҳияи ин гузаришҳо ҷалб намудани кӯдакон ба шеърхонӣ мебошад. чун гузариши мазкур ба таври караоке пешниҳод мешавад, кӯдакон метавонанд расмҳои ҷолибро тамошо карда худашон низ шеърҳоро хонанд. модаракам мушфиқу ғампарваракам, ту хоб рав модаракам, хаста нашав модаракам. дар баробари ин шуморо гузаришҳои нав вобаста ба тарғиби касбу ҳунар аз хурдӣ ба кӯдакону наврасон маълумот дода мешавад. ин гузаришҳо дар ҳамкорӣ бо бозрасии давлатии автомобилӣ сабт мегардад. дар арафаи рӯзи дониш шумо метавонед суҷаҳоро дар бораи омодагии кӯдакон ба мактаб, интихоби либос, аёният барои хониш ва дигар тадбирҳое, ки кӯдаконро барои таҳсили соли аввал роҳбаланд менамояд, тамошо кунед. инчунин суҷаҳо дар бораи китоби аввалини бачагон алифбо низ манзури шумо мегардад. рӯзи 1 сентябр шумо метавонед таманниёти кӯдаконро вобаста ба рӯзи дониш, муаллим ва мактаб тамошо кунед. намоишамонро идома медиҳем. тавре ки медонед, рӯзи 9 сентябр мардуми тоҷик яке аз ҷашнҳои бузург ба истифода додани агрегати дуюми нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва истиқлолияти давлатиро ҷашн мегирад. бахшида ба истифода додани агрегати дуюми нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва истиқлолияти давлатӣ консерти идона аз ҷониби идораи мусиқии манзури мову шумо мегардад. ин барномаи идона дар яке аз студияҳои барҳавои шабакаи Баҳористон рӯзи 22 август сабт гардид. дар он сарояндагони мутрибони соҳиби истеъдод, иштирокчиёни шоу барномаи озмунии парвин, ансамблҳои рақсии кӯдаконаи зебо ва лаъл иштирок карданд. консерти идонаро шумо метавонед рӯзи 9 сентябр аз телевизиони Баҳористон тамошо кунед. ин буд маълумотҳои шабака доир ба ҷашнҳои дар пеш истода. ҳоло бошад ба сомона ворид шуда ба мактубу дархостҳои истифодабарандагон назар мекунем. аз номи Абдураҳмон Матлабов ба мо чунин мактуб омадааст. ассалому алайкум ба аҳли эҷоди шабакаи Баҳористон. ман Матлабов Абдураҳмон мехостам дар шабакаи шумо барномаҳои сайёҳиро бубинам. бинандаи азиз Абдураҳмон, шод аз он ҳастем, ки ба барномаҳои шабакаи мо таваҷҷӯҳ доред ва онҳоро тамошо мекунед. бояд гуфт, шабакаи мо барномаи сайёҳиро бо номи сайри кишвари маҳбуб манзури бинандагон мегардонад. телевизиони Баҳористон ва кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳошияи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ намоиши навро бо номи сайри кишвари маҳбуб пешниҳод намудааст. ҳадаф аз чунин лоиҳа пеш аз ҳама оммавияти сайёҳати дохилӣ ва шиносоии насли наврас аз гӯшаву ёдгориҳои таърихӣ ва манзараҳои зебои кишвар мебошад. аллакай чанд шумораи намоиши сайри кишвари маҳбуб дар якчанд гӯшаву канори кишварамон сабт гардида пешниҳоди бинанда гардид. хондани мактубҳоро идома медиҳем. аз номи Наврӯз ба мо чунин мактуб омадааст.
салом ба кормандони шабакаи дӯстдоштаи мо Баҳористон. Номи ман Наврӯз ва зиёд намоишҳои шуморо тамошо мекунам. Аз ҷумла аз сомонаи шабака низ истифода мебарам. Дар як гӯшаи сомона рӯйхати барномаҳо ҷойгиранд. Шабакаи шумо намоишҳои зиёд дорад, вале дар ин рӯйхат танҳо 9 барнома ҷой шудаанд. Чаро? бинандагони азиз, дар рӯйхати овозиҳии барномаҳо ки дар сомона ҷойгир аст, танҳо 9 барнома ҷойгиранд. ин барномаҳо нисбатан ҳаводорони зиёд доранд, вале бояд гуфт рӯйхати мазкур муваққатӣ мебошад ва бо гузашти вақт дигар барномаҳо дар ин рӯйхат ҷо карда мешаванд. мактуби навбатие ки ба почтаи электронии мо ирсол шудааст, аз номи асли гул навишта шудааст ки он чунин аст. салом ба телевизиони Баҳористон. Ман Аслигул аз ноҳияи дурдасти Мурғоб мебошам. мухлиси филмҳое ки ба забони тоҷикӣ тарҷума мешаванд ҳастам. Мехостам филми ҳунарии дом барои волидонро бори дигар пахш намоед. бинандаи азиз, ташаккур барои мактуб ки аз ноҳияи дурдаст ба мо навиштаед. ҳарчанд филми гуфтаи шумо ба наздикӣ тариқи эфир пахш гардида буд, мо хоҳиши шуморо ба назар гирифта рӯзҳои наздик ин филмро манзури шумо мегардонем. ҳоло бошад ба таваҷҷӯҳи ҳаводорони дубляж мерасонем ки аз 10 сентябр силсила филми тасвирии муфаттишчаҳо пешниҳоди шумо мегардад. ин силсила филми тасвирӣ дар бораи муфаттишчаҳоест ки ҳамеша дар ҷустуҷӯи ҳалли ин ё он мушкилотанд. филми тасвирии мазкур истеҳсоли студияи синамои Netflix мебошад. қаҳрамонони филми тасвирӣ Санҷобак Бин, Хукча Румӣ, Сакчао Тери ва Тоби, Паранда Ҷей ва Харгӯзча Милли мебошанд. ту ба назар хандаовар менамоӣ. ягон хандаовар нест. ман занбурҳоро дӯст намедорам. ин тавр нагӯй. занбурҳо хеле фоиданоканд. онҳо ба гулҳо ёрӣ мерасонанд ки ба мева табдил ёбанд. бинандагони азиз, ин буд ҳамаи он маълумоту дархостҳое ки мо пешкаши шумо гардонидем. то ҳафтаи оянда хайр.